салому алейкум дӯстони азиз, боз як хонаи фурӯшӣ дар домои мелкиямият. Манзили мо ноҳияи ҷалдин Балхӣ, яъне ки Калхозобод мешавад. Чорум ошиёна дӯстони азиз, се хонага тамошо кунед. Дасти чапмон як хонаи дигар ва дар инҷо боз як хонаи дигар ҳаст. Медуроем, тамошо кунед дӯстони азиз. Обши хона 64-11 мешавад квадрати хона. Масъалаи оби хуно гарм ва муаммо нест. Дар хона телевизор меистад, кондитсионериш меистад, телевизоршта решетка карда мондагӣ, мақсад ягон гулакҳои майда ғалтида намеяд гуфта мондагӣ. Ипара ина уже дигар дом ҳаст. Ин доми чорум мешавад дӯстони азиз. Бо дигар хонашам нишон медиҳем. Ана тамошо кунед. Ипара бо як зали калон аст. Размери ин залмон 3.5 ба дарозиш 5 метр мешавад дӯстони азиз. Дар инҷо бо стенка меистад. Ана хонаро бинед, тамошо кунед як бор дигар. Ягон ҷои маъмул нест худо хаст. Бемалол омада зиндаӣ карда мегирем. Акнун боша тарафи кухнию ҳоҷатхона мезгарем. Ипара ина калидор, кухни ист мезгарем. Ипара ина душевоиш ҳаст. Масъалаи оби гарм хунук маъмул нест. Вақте ки свет набошадам, болои кришада бочка мондагӣ, бемалол саматёк об омада мегирад. 500 литра бочка дорад. Ист ина ҳоҷатхона, канализатсияшон 100% кор мекунад. Ҳалакун ист тарафи кухни мезгарем. Ипара уже ина балкон мешавад. Ина ошхона карда мондагӣ, бемалол шумо дар инҷа овқат хӯрда шинед мешавад. Ташта ягон банка мемонед. Ипара ина телевизоршона пластик карда мондагӣ. Ипара уже ина манзара. Ина поёнда компот маҳкам кардааст. Компот ки варенӣ. Хулас, ҳамчунин гап хабар дӯстони азиз, бемалол занг зада муроҷиат мекунед. Нархаш бошад дӯстони азиз 450 000 сомонӣ, иншоалло бо муомила дорад. Касоне ки бо пурратар маълумот дар кор бошад, рақамҳо дар зери навор бемалол занг зада муроҷиат мекунед. Боз як бор дигар манзила мефаҳмонем. Манзили мо ноҳияи ҷалдин Балхӣ, Калхозобод, домои мелкиямият, доми 4. Ошиёнаи чорум. Ин хона 64-11 квадрат мешавад. Се хонага. Бемалол занг зада муроҷиат кунед. Нархаш 450 000 сомонӣ бо муомила дорад. Хуб дӯстони азиз, домон ҳамин дом мешавад. Ҳамин чорум ошиёна албатта тиреза дорад. Болоша криша айсар қати бо маҳкам кардагӣ, мақсад масъалаи обҳо ягон чиз намезгарад. Чорум ошиёна мешавад. Ва ипара бошад ина мини стадион аст. Бемалол шумо ҳаминҷа омада зиндаӣ карда рафта мегиред. Хулас, дуюм подъезд мешавад. Аюс омадем, дуюм подъезд, чорум ошиёна.